Тоҷикистон ва Бонки ҷаҳонӣ стратегияи ҳамкорӣ барои солҳои 2019-2023-ро баррасӣ карданд. Ба иттилои Бонки миллии Тоҷикистон, ин нишаст рӯзи 27 март бо ширкати гурӯҳи Бонки ҷаҳонӣ ва ниҳодҳои зиддахли Тоҷикистон дар душанбе баргузор шудааст. Дар ин машварат аз ҷумла вазири молияи Тоҷикистон Файздин Қавурзода ва директори минтақавии Бонки ҷаҳонӣ дар Осиёи Миёна Лилия Бурунчук суханронӣ карданд. Лоиҳаи стратегияи ҳамкории Бонки ҷаҳонӣ бо Тоҷикистонро намояндаи доимии ин бонк дар Тоҷикистон Ян Петер Олтерс муаррифӣ кард. Ба иттилои манбаъ, Ҷамолиддин Нуралиев, муовини аввали раиси Бонки миллии Тоҷикистон, дар ин ҳамоиш роҷеъ ба раванди татбиқи сиёсати пулӣ ва асъорӣ, вазъи молиявии низоми бонкӣ ва фаъолияти низоми пардохтӣ дар кишвар суҳбат кардааст. Вай гуфтааст, ки Бонки ҷаҳонӣ ба унвони ниҳоди бо нуфузи байналмилалӣ метавонад барои ҷалби ниҳодҳои молии дигари ҷаҳон ва рушди сармоягузориҳо барои Тоҷикистон саҳмгузор бошад. Намояндагони Бонки ҷаҳонӣ аз имкони таҳияи тарҳҳои муштарак ва баррасии онҳо хабар доданд. Намояндаи доимии Бонки ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон Ян Петер Олтерс гуфтааст, ки баъди таҳияи тарҳи ниҳоди стратегияи ҳамкорӣ ва муҳокимаи якҷояи ҷанббастӣ аз ҷониби Тоҷикистон ва намояндагии ҷаҳонӣ, он барои баррасӣ ва тасдиқ ба дафтари асосии Бонки ҷаҳонӣ пешниҳод мегардад.